салому алайкум бинандагони хабар диҷи. Ман Абиҷон Юсупов бо шумо мебошам. Дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. Владимир Путин бо Ҳабиб Нурмагомедов, қаҳрамони UFC, дар вазни сабук рамзи кории ҳунарии рамзи омехта дар фурудгоҳи шаҳри Махачкала мулоқот кард. Нурмагомедов ба фурудгоҳ омад, то Путинро, ки бо сафари корӣ дар Доғистон қарор дошт, гусел кунад. Раиси ҷумҳурии Русия ҳангоми мулоқот Ҳабибро бо пирӯзияш бар Дастин Пуаре шодбош гуфт: «Ман туро табрик мегӯям, хеле зурозмоии хуб, зебо ва мунософина буд», изҳор дошт Путин. Ҳангоми мулоқот дар бораи шеваи қувваозмоӣ Нурмагомедов низ назарашро гуфт: «Тамошо кардам, усули хуби боқикунандаро дидам. Ин шеваи классикӣ аст ва ба гулӯяш низ фишор наовардӣ», илова намуд Путин. Сабқати Нурмагомедов бо Пуаре шаби 7 сентябр дар Абу-Даби сурат гирифта буд. Бо пирӯзии варзишкории доғистонӣ анҷом ёфт. Дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред? Ҳабиб Нурмагомедов дуввумин бои 29-умин бояшро бо кӣ мегузаронад? Конор Макгрегор или Тони Фергюсон? Комментария ҳатман нависед. То боздид, хайр.